эмомалӣ раҳмон раиси ҷумҳурии тоҷикистон ҳам бо яке аз ваксинҳои дастрас дар ҷумҳурӣ ваксин гирифтанд. изҳор дошт сухангӯи ӯ Абдулфаттоҳ Шарифзода ба Спутник Тоҷикистон. Шарифзода ба суоли он ки кай ва бо кадом намуд роҳбари давлат ваксин гирифт, посухи мушаххас надод. танҳо зикр кард, ки Эмомалӣ раҳмон президенти кишвар зимни сафари ахири худ ба вилояти Суғд аснои мулоқот бо роҳбарону фаъолони ин вилоят аз ваксин гирифтани худ хабар дода, дигаронро низ ба имгузаронӣ тарғиб кард. ба гуфтаи ӯ роҳбари давлат аз мардум даъват намуданд, ки барои пешгирӣ аз касалии COVID-19 ва нигаҳдории саломатӣ аз сирояти штаммҳои нави он ҳатман ваксина гиранд. президент аз ҷумла гуфтанд: ман шахсан ваксина гирифтам, ба шумо низ маслиҳат медиҳам, ки ваксина гиред. то ваксина гирифтани президенти Тоҷикистон дар кишвар 3 навъи ваксина AstraZeneca-и шведӣ, британӣ, CoronaVac-и чинӣ ва Moderna-и амрикоӣ вуҷуд доштанд. қаблан котиботи президенти Ӯзбекистон аз ваксина гирифтани Шавкат Мирзиёев хабар дода, аммо аз навъи он ном набурда, фақат гуфта буд, ки президент ҳамчун шаҳрванди масъулиятшинос ваксина гирифтааст. Владимир Путин, президенти Русия бо Спутник 5 Русия ва кишвардори Қирғизистон Содир Ҷабборов аз Синопарми чинии худро эм карда буданд.